Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯзанги навори мо коркарди шифри тунукагӣ, яъне ки барои бом пӯшидан, обшивка кардан, чизе мақсуд, яъне ки металл хараҷот мешавад, ҳамаш дар ин ҷо ҳаст. Манзили мо шаҳри Бохтар, назди кургаҳои Шаҳло мешавад. Дӯстони азиз, видеоро то охириша тамошо кунед. Дӯстони азиз, нархҳоша барои шумо пешниҳод мекунем. Конёкам ҳаст, барои тунукафонам материалам ҳаст, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем ва чанд сомонӣ аст. Навора то охириша тамошо кунед. Аз тарафи Калхозобод ҳам хеле рост омадем, дӯстони азиз, Қурған норасида, ина баъди 200 метр пас кургавои Шаҳло, ЖДММ Акобир, урпаро ина Эко Ойл. Дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо цехмон қарор дорад. Баъди 100 метр пас дасти чап цехи коркарди тунука, аз ҳамин ҷо мегардем ина, дӯстони азиз. Хулас, дӯстони азиз, инҷа цехи калон аст. Ҳозир ба мо ёрдам метиҳад акаи Ҷасур. Акаи Ҷасур, ассалому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом, акаи Ҷасур. Ҳозир шомро равем, дар ин ҷо чизе маҳсулото ҳаст, ҳамаша ба обуначиён нишон диҳа мешавад. Майлаш, биёед, ака. Аҳа, рафтем. Маҳсулото қатъиам хеле ба шумо нишон дода, гап зада мерем. Барои обшивка мегем, барои ина тай домда, мақсад ки болои бомда, потолокода хеле обшивка кардесанд. Хулас, беҳад маҳсулото бисёр аст. Аяла барои шумо гап зада рафтан мегирем, тамошо кунем. И пара ина вариант бисёр аст, чанд намуд гуло ҳаст ва размерҳо ҳаст, толщинаш чанд қадар кор бошад, ҳамааш ҳаст. Нархҳои тунукамон ай чанд сум сар шуда то чанд сумора сар мешавад ва толщинаш чӣ хел аст? Нархҳои тунука аз 0,35, средний гӯем, барои крыша, барои черепица задан аз 0,35 то 0,5 дорем. 37 сум то 58 сомона. Ай 37 сомон сар шуда то 58 сомона як метраш? Бараш чанд мешавад, ҳамина як гуфта метавонем? Ана инҷа панҷ намуд черепица дорем, мисол, панҷ намуд чи аст. Бараш рабочиш 83 аст, 87 аст, 90 аст. 90 аст. 80 аст. Дар ин ҷо бо барашам паҳмошам будааст, ин бараш чанд? Бараш паҳмош, тунукаи бараш 1,25-ро мезанем. Ана бараш рабочиш 1,10, 1,13 хеле мешавад, тозаш. Нархи ино чанд сомон метраш? Ино метраш 75 сомон. 75 сомон, яъне ки ин паҳмтар мешавад, а? Паҳмтар мешавад. Фаҳмо. Анакунун барои краскаш нарафта ма чӣ хел кафолат дода метавонем, ки мисол бисёр кас мепурсанд, ки мисол 3-4 сол пас уже рангаш меравад, сафед шуда мемонад, вай ба чӣ кафолат дода метавонем мо? Ане, сифаташ хуб аст, 10 сол гарантия дорад. Яъне ки мисол шумо ҳамин металлро аз завод мехаред, аз Хитой мехаред, 10 сол кафолат метиҳад? 10 сол барои завод гарантия дода. Гарантия метиҳад барои рангаш нарафта. Фаҳмо. Хулас, аз беғарз ина барои бом пӯшидан, ана боз савол мешавад, ки мисол ман хона сохта истодам, нақшаша ба шумо равон кунаду шумо чанд қа металл хараҷот мешавад, ҳамаша ҳисоб китоб карда ба Мешавад, нақшаашро равон кунад агар, мо ба компютер ба чӣ мезанем, ба программа мезанем, ҳамаша якта якта размероша мебурем. Яъне ки чанд қа хараҷот мешавад, лишний расход намекунад? Отход кара. Фаҳмо. Бо як роҳи дигар аст, ки мерем дар ҳамун чи объект, мерем, якта якта ҳамаша чен мекунем, хушрӯ мебиёрем, мезанем. Мақсад ки якум очередь договор мекунем, кортон мепазад, баъд объект рафта чертёжаша мебинед, ҳам хел аст. Мисол, бисёр кас занг мезанад: «Рафта хонаи мара бин». Хеле нест, яъне ки договор мекунед, шартнома шуд, ягон сум залог мепардад, рафта хонаша чен карда, чанд қадар кор мешавад, баъд боқимондааш ҳисоб китоб карда. Аст. Ана кунун, дӯстони азиз, ина аз наздаш як бор нишон дода берем. Ипараш ина ё матовый будааст, ипара ина глянцевый будааст, ҳам хел аст. Хоб, ва ипара бо дигар намуд дизайнаш будааст. Ва ё чанд сомона ка метраш, як бор нишон диҳем. Ана инҷа барои потолок, потолок ниёз дорем. Барои обшивка? Барои обшивка потолок 20 сомон сар мешавад то 30 сомон айда. Ай 20 сом то 30 сомона, вобаста толщинаш ва ё? Вобаста ба толщинаш. Вобаста ба толщинаш. Толщинаш. Гулаш фарқаш нест? Гулаш фарқ надорад. Ина барои обшивка, дӯстони азиз, метраш ай 20 сомон сар шуда то 30 сомонона. Кадомаш маъқул бошад, бемалол интихоб карда мегиред. Акнун барои обшивкаи потолок гирдои ново вайда и парада будааст, ина хушрӯ карда мондааст, иша нишон мешада. Ина тамошо кунед, ранги сиёҳ, сурх, сафед, глянц мегин, матовый мегин, ҳама намудош будааст ва ново ҳаст, дӯстони азиз. Нова ва конёко хеле чоркунҷа, круглый, ранги круглый бори новора барои обш фуромадан, слив-ош тайёр аст. Ва ё метрошон чанд сомон ака, як нишон дода равем аз наздаш ина. Турбамон метраш 20 сомон аст. Метраш 20 сомон. Хати хамуташ ҳисоб мешавад ё хамуташ алоҳида? Хамуташ алоҳида. Хамуташ 20 сомон аст. Лекин сифаташ мустаҳкам аст, ғавс. Бинед. Толщинаи 0,4 аст. 0,4? Ғавс аст. Акнун ям нархаш вобаста ба толщина. Толщинаш. Кадом размер гӯяд, шумо тайёр карда метаҳед? Бале. Фаҳмо. Баъд барои чиё конёко, ина конёкоро нишон диҳем, нова. Нова метрашон чанд сомони сар мешавад? Новаҳо метраш аз 10 сомон то 25 сомон аст. 25 сомон. Иноам вобаста ба толщина мешавад. Ин новаи майдамон аст. Бо инҷо новаи калон дорем. Инҷо вообще паҳлӯи бар будааст? Ин калон аст. Ино чанд сомони? Ино метраш аз 20 сомон то 25 сомона. Инам вобаста толщинаш. Ино вобаста ба толщина. Лекин ин гулдор будааст, ранги мебельный цвет. Мебельный 3D мегӯем. Наст. Ана акнун ин пара мегузарем. Ин пара ина, дӯстони азиз, барои ҳамин магазинҳо да потолокашон намезананд, ку хеле чоркунҷа карда мемонанд. Ин тиликакиш будааст, хеле ҳам вариант ҳаст, тайёр карда метиҳанд. Ина баъд барои потолоко обшивка гирдои ново дам хеле аст, а? Бале, сайдинг ном дорад. Сайдинг ном дорад, ранги пластик аст, лекин аз тунука аст. Хоб. Ино метраш чанд сомон, ака? Ино метраш аз 15 сомон то 30 сомон аст. Бараш рабочий 24 сантиметр аст. Намхи одевать карда рафтан мегирад. Якдигар ба пайваст шуда рафтан мегирад. Якдигарро пайваст карда, одевать карда пайваст карда. Бо инҷо лазер дорем, тунука, акрил, жест, жест то 1 сантиметр бо лазер чи ба фармоиши клиент нақша бошад, а? Нақша чи нақша мегӯяд, бурида метем. Фаҳмо. Хоб, ин дӯстони азиз, ана акнун не круглый конёк мегӯянд, инам хел аст? О, ин конёк. Ино метрашон чанд сомонӣ? Ино метрашон 20 сомон. 20 сомон. Бале. Баъд дигар намудашам бозати парада. Инош чанд сомон, ака? Иноам қолабаш се намуд дорем. Нархи ҳамаш як хел аст, ҳамун 20 сомон. 20 сомон инашама? Вобаста ба толщина аст. Общий чанд сантиметр ино? 15 ба 15, общий 30 сантиметр. 30 сантиметр мешавад, фаҳмо. Ана кунун ҳозир и парада нишон метиҳем, ина тамошо кунем. Дар инҷа бо цвети матовиш аст, сиёҳ ва ранги сурхаш ҳам аст. Ана кунун барои ошхонаҳо хеле вытяжка мегӯянд ку, барои ҳаво баровардан хелешам тайёр карда метавонем, крышкашу барои трубаш. Бале, бале, барои ошхонаҳо, барои болоҳои крыша, барои ҳамаш тайёр мекунем. Хулас, ина пара барои ошхона ҳамин вытяжкашда ҳаво баровардан хеле крышкача дорад. Ба хиёлам ин то мехӯраду ҳаворо ба хиёл мекашад, бо мекашад. Мекашад. Ана кунун, дӯстони азиз, ина шаурма ба шумо нишон додем. Як сех даромада нишон метиҳем, ки ба шумо чӣ хел бароварда истодааст. Инҳо кабели лоток ҳастанд барои магазинҳо, барои домҳо. Яъне ки монтаж мекунанд, ай ҳамун байнаш, хулас, кабел канак, кабел канаки калон. Бале. Ино чанд метр мешавад? Ино 4 метр мешавад. 4 метр мешавад. Ин фақат барои ҳамин дому магазинҳои калон калон истифода мебаранд. Нархош ино чанд сом бошад? Инҳо метраш 125 сомон аст. Толщинаи 0,7 кат шудаги аст. 0,7 шудаги. Бараш чанд, дарозиш чанд гуфта метавонем? Ана дарозиш 4 метр, бараш 50 сантиметр, бо баландиш 5 сантиметр. 5 сантиметр. Бо вобаста ба размерош нархошам фарқ мекунад. Фарқ мекунад. Мумкин бо кадом размер нархо бошад, тайёр карда метавонед. Бале. Фаҳмо. Ин барои пеши дом аст, барои пеши дом мешавад, барои ҷои кондитсионер. Яъне ки кондитсионер таги ҳамин мемонаду обшивка шурӯъ шуда месад, яъне ки болои дом ба кондитсионерро намоён намешавад, ҳамин хел аст? Фаҳмо. Ин хелеам тайёр мекунед? Ин хелеам мекунем. Акнун бошад, дӯстони азиз, ҳамин даруни сеха аяла барои шумо нишон дода гап зада мерем. Ин парада ина нова истодааст. Ино барои обшивкаи тунука, барои потолока. Потолока, наконечник, уголок. Хулас, конёкои метраш то чанд метра када метавонем, як назарш рафта метавонем, яъне ки нова конёк? Не, аппарато, аппаратои конёку нова ҳастанд. Ана метраш ба фармоиши мизоҷ чанд метр ки мегӯяд, мо ҳамқа мебурорем. 10 метр, 14 метр, фарқ надорад. Чанд метрае ки мегӯяд, тайёр мекунем. Фаҳмо. Анакнун ипара ина шиферо, ин шиферам ҳам хел мешавад, чанд метр дар кор бошад, бурида додан мегиранд? Бале, бале, черепицаам чанд метрае ки гӯяд, 10 метра, 12 метра, 9 метра, чанд метрае ки гӯянд. Мебарад. Ина, хулас, дӯстони азиз, сехи калон аст. Акай Ҷасур, савол мешавад, мисол, акун моро аз дур тамошо мекунанд, барои заказ кардан, мисол, доставкаш чӣ хел мешавад, ака? Равон кардан мошино ҳаст барои равон кардан, мисол, тарафи Шаҳртуз, Қабат ё ноҳияи Ҷайхун, мисол, Ҷиникул, Калхозобод, Ипара, Тошробод, Гулистон, мисол, даруни шаҳри Бохтар, акун, мисол, барои доставкаш чӣ хел мешавад, ака? Мошин ҳаст. Мошин ҳаст, а? Мошин ҳаст, бале. Договорной равон кардан мегирем, худо хоҳад, чанд Бале. сомон туғри гирад шофири қатӣ. Ана акнун тарафи лазер мезгардем. Лазер, яъне ки ҳамон жестьҳоро мебурад, чанд сантиметр дар кор бошад ҳам, бурида рафта мегирад. Ҳам аст, аппаратҳои ҳамин жеста қат мекунад, мебурад, ипарадам лазерам дорад. Ин гибка мешавад, ака Ҷасур? Бале. Мисол, хизматрасонӣ ҳаст, ки, мисол, якелош печка рост мекунад, якелош аробо рост мекунад, жестҳоша биёрад, шумо қат карда, лазер қати, мисол, бурида метиҳад, ҳам хел аст? Бале, хеле қат карда. Хизматрасонишам ҳаст. Ана акнун тарафи лазер мезгарем. Ин щит боша, акай Ҷасур? Ин Щит калон аст? ҳаст. Щит барои чӣ? Барои домо. Барои домҳо, подъездода мешавад, ҳам хеле щит аст. Яъне ки даронаш ба счётчико мемонану кабелошо мезгарад. Автомат, ҷои антенна. Хулас, барои дом дам щит тайёр карда метаҳед. Бале. Фаҳмо. Ина парадам лазерошам ҳаст, дӯстони азиз. Барои шумо агар ин гуна лазер ягон гул, нақша пақша кашидани бошад, бемалол хизматрасонишам ҳаст. Жестҳои худатонро мебиёред, договор мекунед, чанд сум бошад ҳам, бурида метиҳад. Бемалол лазер қатӣ хушур карда, кандакозир карда метиҳад. Ин парадам лазери барои пластмасс ҳам ҳаст, а? Пластик. О, инаш барои оҳан аст ва аш барои акрил. Акрил, а? Акрил мебурад барои Бемалол коробка, кадом панел. нақша дар кор бошад, бурида Ҳама метиҳад. метиҳад. Акай Ҷасур, ино турбои барои слив об аст, ҳам хел аст? О, барои об аст, барои турбаҳо. Аҳа. Ҳозир акун мо иқа гап зада истодем, ин маҳсулото дона ба фурӯхта мешавад ё ки оптом ба? Ҳам донаам фурӯхта мешавад, ҳам барои магазинҳо оптом мешавад. Оптом ам, яъне ки аҳолиам дона бемалол инҷо омада харидорӣ кардан мегирад, барои магазинчиҳо бошад, оптом ам фурӯхта мешавад, ҳам Бале, хел аст? Бале. Ина, дӯстони азиз, ба шумо чизе лозим аст, шифри тунукагӣ аст, барои нова турбоҳо ҳаст, коньяк мегин, хулас, чизе дар ҳамин ҷо мо ба шумо нишон додем, ба донаам фурӯхта мешавад, ба оптом, марҳамат, бемалол омада харидорӣ кардан мегирем. Хоб, ин турбаам барои ҳамин сливҳои оба ва барои печкаам ҳаст, а? Бале, ин турбаҳо барои сливҳои об аст, на ин каҷакош. Бо турбои печкаам дорем. Печкаам ҳаст, а? Бале, садак, 120. Ино чанд сомонӣ? Ино 20 сомон донаш. 20 сомон. Бале. А ино шуди барои сливҳои об? Иношам 20 сомон. 20 сомон, 1 метр мешавад, а? 1 метр. Гаҷако чӣ? Каҷакош 15 сомон донаш. 15 сомон. Ана акнун тарафи пресс мерем. Унҷа ҳозир хомут тайёр карда истода. Унҷа хомутҳои ба оптом фурӯхта мешавад, а? Хомутои нова внутренний аст, ба оптом а мефурӯшад. Рафтем, як нишон метем. Ака, ин хомут тайёр мекунад, а, барои нова? Бале, хомутои внутреннийанд. Ба нова аст. Аҳа, ҳолати тайёраш ҳастми, як нишон тем? Ҳолати тайёраш ина. Аҳа, ин ҳолат тайёраш. Бале. Нархи ин чанд сомон, ака? Ин донаш 5 сомон аст. А, барои оптом ам фурӯхта Барои мешавад? Оптом ам фурӯхта мешавад. Яъне ки агар оптом бошад, бо нархҳо хеле арзон мешавад. Бале. Фаҳмо. Ина, дӯстони азиз, яъне ки металлаш бақувват аст, а? Бақувват. Ина ҳавсиша бинед. Дӯстони азиз, видеомон ба анҷом расид. Марҳамат, ба ин сех омада, шумо ба донам ва оптом ам фурӯхта мешавад, бемалол омада харидорӣ кунед мешавад. Видео маъқул шида бошад, якта якта лайкҳоро фаромӯш накунед, дӯстони азиз. Хуллас, манзили мо шаҳри Бохтар, назди кургавои Шаҳло мешавад. Рақам дар зери навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кунед.